ассалому алайкум устодони азиз. имрӯз мо барои шумо тарзи истифодабарии тахтаи электрониро мефаҳмонем. дарси имрӯзаро мо дар бораи оне ки корро аз куҷо бояд оғоз кард шурӯъ менамоем. барои кор бо тахтаи электронӣ аз се омили асосӣ ҳатман истифода мебарем. омили якум бошад ин худи тахтаи электронӣ мебошад. омили дуюм видеопроектор яъне проектор. омили сеюм ҳамон ноутбук ё компютери рӯи мизӣ мебошад. пеш аз ҳама барои кор бо тахтаи электронӣ моро лозим меояд ки дар ноутбук ё компютери рӯи мизӣ барномаи махсусро бо номи whiteboard ки барои тахтаи электронӣ сохта шудааст ҷурсозӣ яъне установка намоем. тахтаи электрониро ба ҳамон ноутбук ё компютери рӯи мизӣ ба воситаи ноқили USB чӣ хеле ки мебинед пайваст намуда ва проекторро бошад ба воситаи ноқили VGA пайваст мекунем. устодони азиз, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки ҳангоми пайваст намудани проектор ба ноутбук диққати ҷиддӣ диҳед. дар ҳолати нодуруст пайваст намудани ноқили VGA ба видеокарта, ноқилчаҳое ки дар ноқили VGA мавҷуд аст чӣ хеле ки мебинед инҳо ҳама ноқилча ҳастанд ва бояд ба видеокартаи ноутбукатон пайваст шаванд. чӣ хеле ки мебинед аз тарафи болои андозааш дарозтар аст ва аз тарафи поён бошад назар ба боло хурдтар аст. аз ин лиҳоз пеш аз пайваст намудани ноқил шумо бояд ба видеокартаи ноутбук чӣ хеле ки мебинед ин видеокартаи ноутбукатон мебошад ва ноқилчаҳои ноқили VGA аҳамияти ҷиддӣ дода баъд бемушкилӣ онро ба видеокарта пайваст намоед. баъд аз пайваст намудан проектор ба воситаи пулт идора карда мешавад, яъне метавонед ба кор дароред, хомӯш намоед, наздик ва дур намоед ва ғайра. диққат: баъд аз анҷоми дарс проекторро ҳатман хомӯш намоед, чунки ҳар як проектор ба худ вақти муайянро дорад. ба хотире ки проектор ба шумо дуру дароз хизмат расонад, шумо бояд қоидаҳои болоро риоя намоед. ба хотири исботи ин гуфтаҳо ба қисми амалии кор мегузарем.